ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахштеҷӣ. дӯстони азиз, боз дар имрӯза навор якчанд намуд хона, замин, квартира рӯй кардем ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. нархи хонаҳои имрӯза сар мешавад аз 45,000 сомонӣ. агар шумо дар чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, маромад сурат маълумота дар WhatsApp имо экран буда роӣ кунем. Мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имрӯза навор аст хонаи фурӯшӣ аз ноҳияи Данғара, аз ноҳияи Вахш, аз территорияи Ҳамадонӣ, аз шаҳри Душанбе, аз шаҳри Ваҳдат, аз ноҳияи Фархор, аз шаҳри Ҳисор, аз шаҳри Бухтар ва аз дигар тарафҳо аст бо нархҳои арзон. ҳам хона, ҳам замин, ҳам квартира бо нархҳои бениҳоят арзон ва квартираи тайёр духонага аз Душанбе бо нархи 250,000 сомонӣ, ремонти беҳтарин. хоб дӯстон аз навора то охираш тамошо кунем ва курси имрӯза бошад 133 сомони 50 дирҳам аст. мо бошад навори имрӯзаро сар мекунем, то охираш тамошо кунем. маромад рафтем. дӯстон, беҳтарин хабар барои ҳар яки шумо. ҳиҷомаи бепул бо фита бочка барои ғарибони мусалмон бахшида ба моҳи шарифи Рамазон. ширкати шифофармо аз худи ҳозир то охири моҳи шарифи Рамазон ҳиҷомаи бепул эълон карданд. акнун шахсоне ки хоҳиши ҳиҷома кардан доранд, метавонед ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг зада худро номнависӣ кунед ва рафта ҳиҷомаи бепул гирен. шуморо мутахассисони ширкати шифофармо бо ҳамаи қоидаҳояш бепул ҳиҷома мекунанд ва ҳамин гуна онҳо дар моҳи шарифи Рамазон барои худ савоб мегиранд. аз шумо боша саломатии худро хубтар мекунед. аз ҳамин сабаб чунин имкониятро аз даст надиҳед ва зудтар занг зада рафта ҳиҷомаи бепул гиред. мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. якм хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии имрӯза аст ки срочная қарор дорад дар ноҳияи Вахш, ҷамоати Ленинград, ҷамоати 20 солагӣ гуфтагӣ аст соҳибуш. ноҳияи Вахш, деҳаи Ленинград, ҷамоати 20 солагӣ. 13 сотиқ замин маҳсулат дорад ки 3 дар хона кардагӣ аст ки даруни хонаҳо мега ремонт дорад, барои зиндагӣ мешавад. об свет ҳаст, якта калидор дорад дӯстони азиз, бо ҳоҷатхона, ошхона бания ва якчанда дарахтонаи мевадиҳанда дорад. хона мега срочно мега фурӯхта мешавад бо нархи 150,000 сомонӣ ки боз муомилаи хуб дорад. якумаш рақамҳои мегафон 40 WhatsApp дорад, дуюмаш рақамҳои Россия промой кор мекунад. рақамҳои Россия промой кор мекунад, метавонед аз Москва занг занед ёки аз Тоҷикистон дар рақамҳои 40 WhatsApp дорад. хона тайёра медоред, фақат зиндагӣ мекунед. обсвечам аст ва замини ҳамвор 13 сотиқ замин, 3 дар хона қатъи кухни бания калидор дорад. хоб нархша мега 150 срочна бо муомила мекунем. мега ҳамин як дона сурат дошта ҳамира пешкаш кардем. шахсоне ки мехаред хонаро рафта аз пеш бинен, бо қайчон савдо кунен. ин ҳамин рақамода метавонед маълумоти пурраша гирен. марама мегзарем ба дим хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст ки срочна фурӯхта мешавад. қарор дорад дар ноҳияи Данғара, дар деҳаи Саргазон гуфтагӣ аст соҳибуш. 7 сотиқ замин маҳсулат дорад ки 3 дар хона кардагӣ аст ки об ва свет ҳаст, ҳоҷатхона, ошхона бания, кухни, ҳезумхона, оғул, обшиқати хонаҳои баракаш 40 метр аст. ноҳияи Данғара, деҳаи Саргазон дӯстон азиз ки 7 сотиқ замин, 3 дар хона карди, хонаҳои евромонтаж кардагӣ, хоб шикаторам кардагӣ аст, фақат рангу бор мондагӣ аст. хона ҳуҷҷатош мега 100%, хоб срочна мега фурӯхта мешавад бо нархи 140,000 сомонӣ ки бо муомила мешавад. ҳуҷҷат дорад, шикатор монтаж кардагӣ аст, евромонтаж, фақат рангу бор мондагӣ. хоб нархш 130,000 мега бо муомилаи хуб мекунем ва рақамош якумаш мегафон, ахираш 50, дуюмаш рақамҳои Россия WhatsApp доранд. кадом ида ки мақсад ки лозим аст, маромад занг занед, дигар маълумотша гирем, бо нашод сумуш муомила дошта. бания, ошхона, кухни, ҳезумхона, оғулхона ҳамаш ҳаст. агар ягон чизро нафаҳмида бошед, маромад шумо занг занед, ба шумо ҳамаша қоидавӣ карда мефаҳмонам ва арзонам мекунам. инчунин ҳуҷҷатам дорад. маромад занг занед. дӯстон азиз, шумо агарам хали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон аппарат, чизе ки барои реклама кардан бошад, маромад рӯй кунед, реклама мекунем ва лайкотонро фаромӯш накунед. аз шумо хоҳиш ки навора то охираш тамошо кунед ва дастгиритонро фаромӯш накунед. мегзарем ба сеюм замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст ки қарор дорад дар ноҳияи Ҳамадонӣ, пеши молбозор гуфтагӣ аст, қишлоқи Истанбул, пеши заминои Одинаи Саид. ҳамин хеле маълумот навистиян. боз такрор мекунам, ноҳияи Ҳамадонӣ, Московский, пеши молбозор, хоб қишлоқи Истанбул меган ва пеши заминои Одинаи Саид. ҳай дигар маълумотша мегирем. 7 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 4 дар хона фундаментҳои баланди
1 метр рехтагӣ ҳастаем. об светшам ҳастай дӯстони азиз, ҳуҷҷатам дорад ва обуш ватапроводам ҳастай. ҳуҷҷатам дорад, об светшам ҳастай, гирду ванашта одамо зиндагӣ доранд. срочна мега фурӯхта мешавад бо нархи 73 000 сомонӣ ки бо муомила дорад. замини ҳамвор бо фундаментҳои баланд, калидор ва 3 дар хона катӣ. нархшам арзон аст, бо ҳамира муомила мекунад. якаш рақамҳои тисел ахираш 17, дуюмаш рақамҳои мегафон ахираш 20. кадом меда ки аз ноҳияи ҳамадонӣ ҳам хеле замин бо фундаментҳое ки лозим бошад, маромад занг занед ва маълумоти пурраша аз худашон гиред. лайкотона фаромӯш накунед, гузоред ва навора то охираш тамошо кунед ва навора подлисияш кунед. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба Тоҷикистон бо равон кунанд ва намедонам ба ки муроҷиат кунам, ба шумо тавсия метаҳем грузоперевозка Ака Ёқубро. ин Ака таҷрибаи чандсолаи корӣ дорад ва айни ҳол дар моҳи шарифи Рамазон, яъне скидкаи хуб кардагӣ ҳастанд ки борои шуморо бо нархи аз дигар компаниҳо арзон бурда ба самти Тоҷикистон мерасонанд. борои шуморо аз территорияи Москва, аз территорияи Москва, Московский област, территорияи МКАД, метро, Дачао ва аз дигар тарафҳо худашон мошини майда карди омада қабул мекунанд ва пеши камаза ва пеши контейна оварда мерасонанд. 3 рақам аст, ҳар 3 рақам шокор мекунанд ва борои шуморо ба самти Душанбе, Ваҳдат Исор, Ёвон, хоб дигар тарафҳо ва тарафҳои Хатлона 25 ноҳия, шаҳри Бохтар, Уялӣ, Вахш, Панҷ, Кӯлоб, Данғара, хоб ҳама тарафҳош оварда мерасонанд. ва агар шумо аз номи канали Рахчаҷа гап дорем, ба шумо скидка ва арзон мекунанд. дар моҳи шарифи Рамазон камтар скидкаи хуб кардагӣ ҳастанд, метавонед ботона бо ами дили пур дар ҳамин Ака роӣ кунед. ҳар 3 рақамҳо шокор мекунанд ва ҳар 3 WhatsApp дорад, маъмулан ба шумо тавсия метиҳем. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон ки хонаи сеошона бо коттедж қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар колхози Россия. дӯстони азиз, ҷои беҳтарина мега соҳиб бош, назди ҳамоми покиза да ҳамин хел ҷудо буда пеши ҳамоми покиза лаби роҳ. 2 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 4 дар хона кардагӣ ҳастае ки об ва свет ҳастае. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухонӣ ҳамаш дар душ ҳастае ва отоплени об свет пазида, яъне канализатсияи шаҳрӣ дорад. хоб светаш мега 3 фаз мега свет дорад дӯстони азиз, 3 намуд свет. хоб хай мағоза, мактаб, ҳама чизо маршрути 39 26 ҳамаш ба пешаш мегзарад. хоб хай сартарошхона, мақсад дигар чизое ки банк, чизе ки лозим ҳастае, ҳамаш дар наздикиша ҷош мега ҷои беҳтарин, ремонтош мега люкс, ҳамаш замонавӣ ва шароитош 100%. ина хона чӣ хел дисен беҳтарин ҳолат дае. хоб нархи хонара мега 750 000 сомон мегем, бо муомила мекунем ва рақамҳошон дар поёни видео. кадом меда ки ҳамхали хона лозим бошад аз Душанбе колхози Россия, маромад занг занед, бештар маълумот гиред. хона хай ҷои беҳтарин бо тамоми санаш ремонт кардагӣ ҳастае. 750 000 сомонӣ бо муомила дорад. рафта аз пеш бинед, мавқут ношид бо қачон савдои падвал ҳамаш дорад, маромад занг занед. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон ки қарор дорад дар шаҳри Бохтар, дар ноҳияи Кушониён, дар Ғайратда. 4 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 дар хона кардагӣ ҳастае ки ҳоҷатхона, ошхона, баня, топчан, веранд ҳастае. 2 та баня мега дар дуруни хона ҳастае ва оби гарм монда. дӯстони азиз, ҳуҷҷат не ки надорад мега хаиша маслиҳат мекунен, дуруниҳои хона мега ремонт кардагӣ. нархи хона мега 150 000 сомонӣ аст дӯстони азиз, бо муомила мешавад. фақат ки ҳуҷҷат мақсад ки маслиҳат мекунед туғри хай бо ина дидесен дар навои хонара, бо агар ки ҷош ки нафаҳмида бошен, занг занед, аз худашон пурсен. 150 территорияи Ғайрат да. хоб дӯстони азиз, агар ки ягон шумо агар ягон хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон аппарат, чизе ки барои компания агар ягон компания дошта бошем барои реклама кардан, маромад мо реклама мекунем. хоб кадоме ки агар хонахар бошад, дӯстони азиз, маромад хонора дида тамошо кунед ва занг занед ва лайкотона фаромӯш накунед. навора то охираш тамошо кунед. аз кадом ноҳияе ки шаҳри набошад хона ки лозим бошад нависед, мо дар видеои оянда пешкаш мекунем. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ аст дӯстон ки срочна қарор дорад дар ноҳияи Восе, дар ҷамоати Хулбок гуфтагӣ ҳастае. соҳибаш ноҳияи Восе, ҷамоати Хулбек ёки Хулбек ҳам хел ном доштае. 7 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 5 дар хона кардагӣ мега соҳибаш ки хонаҳош хай ремонтош мега нормалия барои зиндагӣ мешавад. якчанд намуд дарахтони мевадиҳанда, хоб хона мегад бо ҳама чизи чораш кати мегад, ремонтош нормални, ошхона баня гидаш маҳкам. нархи хона 160 000 сомонӣ. аки чанд ха арзон мекунад, инаша нагуфта рақамҳошон ва вилон кадом меда ки аз
таратои хулбек ҳамин хел хона ки лозим бошад марамат занг занед дига маълумота гирен. Чӣ маълумоте ки буд соҳибшон ҳам хел наистага ҳастанд марамат тамос аз худашон. Мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастае ки срочная бо нархи арзон. Квартира қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фидавси Гипразем канечкаи автобуси 19-20-18 маршрути 2-19. Духонага квартира ҳастае ки дар якум ошона қарор дорад 65 квадрати метра мега соҳибуш новостройка чи ҳастае цоколни этажа мега соҳибуш яъне ки дар якум шаҳр. Дӯстон азиз цоколни гуфтага ҳастае бо хайхтон маълумотои пурраша мегира мега аз роҳи калон мега тақрибан 300 метра мега аз роҳи калон. Нархаш 250 000 сомон аст мега бо муомила мекунем кадомида ки лозим аст марамат занг занен новостройка цоколни этаж хоб лаби роҳда главни. Хоб агар ягон маълумотша нафаҳмида бошед чӣ маълумоте ки соҳибаш гуфта буд мо ба шумо расонидем агар ки ягонша нафаҳмида бошед шумо занг занен маълумоти пурраша аз худашон гиред рақамҳошон вавилон 250 марамат. Мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон ки қарор дорад дар шаҳри Ҳисор дар шаҳраки Утаваз шаҳраки Шарора ҳамин хел маълумото. Обшим 3 сотиқ замин масоҳа дорад ки дудар хона кардага ҳастае ки хона мегӯяд бо ғишти пухта ва ремонташам средня барои зиндагӣ мешавад. 3 сотиқ замин дудар хона обсоч ҳастае ҳай маълумоти пурраша мегирем ва нархаша мега 70 тай муомила мешавад ё ки ба ягон мошинам алиш мешавад. Нархаш 70 000 сомонӣ рақамошон мегафон кадомида ки лозим аст марамат успед кунед хонара савдо карда гирен ва лайкотона фаромӯш накунед гузоред навори моро то охираш тамошо кунед илтимос ки падилсашам кунед. Мегзарем ба наҳум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ навбатӣ ҳастае ки срочная қарор дорад дар шаҳри Бухтар дар шаҳри Қурғонтеpa пеши донишгоҳи коллеҷ ва пеши бургет пеши мақсад ки чида поликлиникада лаби роҳ. Духонага квартира ҳастае ки дар якум ошона қарор дорад 50 квадрати метра бо обсои таъмин аст ҳоҷатхона ошхона бания кухнӣ дорад. Квартира лаби роҳ назди поликлиника лаби роҳ да домои панелни кондитсионер термис дорад. Дӯстон азиз ҷои беҳтарин аст пеши бургер мағозаи магазини хобар донишгоҳ коллеҷ дар назшаҳр. Хоб нархи квартира мега 285 000 сомонӣ аст бо муомила мекунем хай ремонтошам ремонтои хуб астае ҷошам ҷои нағза мега рақамошон мегафон 285 000 сомонӣ нархи квартира. Кадомида ки мақсад ки маъқул аст марамат занг занед дига маълумотша гирем. Мегзарем ба даҳум замини фурӯшӣ. Замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае дӯстон срочная қарор дорад дар ноҳияи Фархор дар пеши молбозор яъне говбозори пеши тор гуфтагӣ ҳастае соҳибуш гов молбозори пеши торда 7 сотиқ замин масоҳа дорад ки 3 дар хона фундаментош рехтагӣ ҳастае ки документош мега 100%, як так калидор 3 дар хона ванаш ҳастад дӯстон азиз гирду ванашда одамо зиндагӣ доранд. Вариантҳои алиша мешавад. Нархи замин 45 000 сомонӣ ки бо муомилаи хуб дорад. Кадомида ки ҳамхали замини холӣ қатъи фундаментош гирдаш маҳкам гирд ванашда одамо зиндагӣ дорад марамат занг занед ҳам алишӣ дорад дӯстон азиз ҳам ба мошин ҳам полаки 45 та. Дигар маълумотои пурра аз худашон. Хоб ин буд навори имрӯзаи мо то видеои оянда худо нигаҳбон.